Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза хостем шуморо бо нарху навои дару тирезаҳои пластикӣ ва навъҳои гуногуни онҳо шинос намоем. Дӯстони гиромӣ, кадоме ки меҳмони нав аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва дар навор лайк гузоред. Ҳатман фикру ақидаҳои худатонро дар зери видео нависед ва дар навори оянда чиро дидан мехоҳед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ба шумо тамошои бофароғат. И 33 доллара квадратиш. И чӣ намудар? И тоҷикӣ. Тоҷикӣ 33 доллар квадратиш бародар. Ин аёш турецкий узерпе меганира и 40 доллар мақсад квадратиш. Баъд фарқ дора даруни шишаида оҳан мия, мастика мия, ранг Россия дору миёя. И шихеляка. Ин аёш 60 доллар анака квадратиш. Мебельный мақсад цветода, ина хеле ин ай цвета, ина хеле цвета. Ай гиҷон ё моли гиҷон? Моли турецкий. Турецкий на? 60 доллар. 60 доллар. Ин аёш 55 доллар ака. Бо арзон мешаванд, да? Ёш и тоҷикӣ ай. Ина ё мақсад ина хеле и бориктар акан. Ям тоҷикистон хумонда эҳсосон мешаванд. Бародарҷон, ҳозир дар ҳамин мағозае ки мо даромадем дидем, худи шумо ҳамин ба хости мақсад ки одамо бихоҳанд ки размери чанде тайёр кунанд, шумо метавонед тайёр карда, агар фарз кардем заказ кунанд, размери чанде ки бихоҳанд, шумо дар ҳамин мағозаи худ сохта метавонед размери трезаву дар? Ай 50 боло то мисол 2 3 чанде бошад, чанде хоҳиш заказ кунанд, мисол чанд ба чанд, як 20 як мақсад як 20 як 30 як 20 як 40 стандарт размерҳо. Бо размерҳои калон ҳам ки мо устоем, любой намӣ чамӣ. Мақсад ки материал ҳама российский ва турецкий ҳаста, метавонед ки дилхоҳ размера шумо дар ҳамин мағоза мақсад ки тайёр кунед. Бародарон гиромӣ, ин хеле ки шумо мебинед, ҳамаи аппаратҳо барои тайёр кардани треза, бридан, часпондани шишаҳош. Бридан 45 градус, 45 градус қати қати мебарӣ, на хелоса исусуну мебарӣ. Ина шар печкар, масалан, о мекунад, шабариш маткам мекунад. Ина иш қати ҷои замок ша фрезер мезанӣ, як қати мезанӣ, иш қати на масалан чунки ина ин марза. Марзуша масалан, ина ин доруша яка, ина ина хеле ина хеле дорум барои ҳавл нагирифтанаш чизо шаяд. Ина шишаро ина ина биё, ина ҳамаш тайёр аст, ина маз кистани бошад. Ин ранги Россия буд мешавад, маз мекунанд. Фаҳмо. Хуб, дӯстони азиз, худи мо дар ҳамин мағозаи тайёркунӣ ҳам треза ва ҳам дар, бародар, дарҳои пластикӣ, дари трезаи пластикӣ, дар алюминий тайёр мекунед, алюминий яъне. Хуб, бар даро чанд ба чанд ака? И дар як 90 як 90 не 2.17 ба як айш. Бо любой размер мо мекунем. Чанд сумат? Ки материалаш? Турецкий. Турецкий, и квадрат 65 доллар дар. Ҳамин дар зубор чанд сум мешавад? И дар ҳисоб мекунем сар квадрат таи ҳазору чанд мешавад, 1200 чанд сум мешавад. 1200 сум. Квадрат 65 доллар. Номери телефонтонро мегӯяд? 918 48 95 68. 918 48 95 68. Бо дарои оҳанӣ ҳам дорем ака. Дарои российский ҳама инам бошад. Ин як трезор. Дӯстони гиромӣ, мо мағозаи ноҳияи Восеро ба навор гирифта истодаем. Чи металл мегагиша инай ма ба д ба 90 д ба 90 дрн берин оҳана 650 сумай бо гап мезанем бо арзон муомила ё ҳама шави нархҳо дилошон дрн берин оҳана ай даруш ана иш и российский яка и 750 сумай бо арзон мешавад иш 800 сумай яка и бо дигар намучад ишам бо арзон мешавад баъд на ин парада бо аста ина на и чӯбиё 550 бо арзон мешавад ё тоҷикии хумонай 550 бо арзон мешавад ё яка нархаш и 800 сумай яка ина ина русия не ӯ ҳам нарха ина ёш 70 бад 80 бад ёш ё барои баня ва амта чизо а 750 750 российский ана бо арзон мешавад айна меканалои мо гап мезанем вордода иншоалло бо арзонтариш мекунад муомила хуба мекунад иш 800 сумай яка бо арзон мешавад иш 750 бо арзон мешавад иш 950 бо иш бо дигар ҳамаи ҳами материалаш российский ана российский ана ишани д ба 90 дорад д ба 190 дорад и 800 сумай бо дигар дизайнера ишани 800 сумай дигар дизайнера бо арзон мешавад баъд пара даври бо арзон ана д ба 120 дари главни и барои калдор калидор и чанд сум аст и ҳар ду параш оҳана 1200 бо арзон мешавад 1100 ҷой мешидагише кадом 500 сум буд анами а дарои чӯби а чӯяй ана баъд боиш 190 ба 90 ё ҳар намуда ай ё чанд ака кадом и 600 сум ина чи ӯ 1500 ана чи турецкий ё ки российский не хитоия хитоия и 3-4 ҷо 1500 сомона бале бо арзон мешавад хайр анҷа бо аста ина гили дигаш аста 550 сум 600 сум ака ака доставка дора ё ки надора доставка мақсад бисёр бигирам агар бисёртар бигирам мешавад мешавад доставка мебарам фаҳмо хоб бародарони гиромӣ ина метавонед аз дилхоҳ даре ки мақсад ба шумо писанд аст метавонед интихоб кунед ба рақамҳои бародарамон занг бизанед ва агар зиёдтар бисёртар бошад хай доставкае агар не аз номи канали мо гап мезанед арзонтар мешавад.